Ҳама нозу неъмате ки дар Тоҷикистон истеҳсол мешавад ё ки парвариш меёбад. Ягон чи аз хориҷа нест. Чи аст аз хориҷа мешавад? Асали тоҷик, меваи хушки Тоҷикистон, хоб ин сабзавот, меваи ангура бин, ҳамаш Тоҷикистон. Биҳишти рӯи замин ҳамин. Меҳнат кунам ҳама чи мешавад. Ҳеҷ ка гушна намемонад. Лекин агар ҳунар надошта бошӣ, танбалӣ кардӣ, баъд ҳама чи баҳона мешавад. Зиндагиҳо хуб аст? Бачаҳо хонданҳо чӣ хел аст? Нааст? Сад бор шукр, истиқлолият, сад бор шукри шумо, ҷаноби олӣ. Мо сад бор шукр, деҳқон, мо деҳқонем, аз нони деҳқонӣ сад бор шукр ёфтем, хӯрдем, бачаҳоро хонондем, ҳамаи аз меҳнати худамон. Як додар дорам, ҳам ба падари ма ба меҳнати оилаи кафи даст хонам бачаҳоро, як бачаро. Сад бор шукр, ин бачаи мо номдор, духтур, ҳам духтурӣ мекунад, ҳам кор мекунад, ҳам дар замин меҳнат мекунад. Ду бор, се бор ҳосил мегиранд. Ҳама фарзандон соҳиби эҳтиром. Бале, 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 ҳамин. Ҳам фарзандҳоро тарбия мекунанд, мехононанд. Хоб, зиндагии хуб, шароити ҳамин аст. Одам агар ҷиҳати оиладории худ дошта бошанд, зиндагии хуби оилавӣ дошта бошанд, умри бобаракат мебинанд. Ҷаноби олӣ, бо як гуфтанӣ дорам. Вақте ки шумо президент шудед, падари мо моро файрод кард, фарзандо бубинед, як ҷавонмарди нуронӣ, соҳиби давлат на, ин роҳбар мешавад, ин мамлакати мо роҳбар шаёфт, иншоаллоҳ мамлакати мо обод мешавад. Медонед ки бачаам ин се ном дорад, се номи китоби Эмомалӣ Шариф Раҳмон. Ин раҳм дорад, мумкин ки Тоҷикистон раҳм шавад, ҳама обод шавад, ҳама обод мешавад, ҳама дунё тинҷӣ мешавад. Сад бор шукр, сад бор шукр обод. Дастгирии мардум қатъи хӯргон. Агар мардум дастгирӣ намекард, хурду бузург ба ирӯза намерасид. Чӣ гуна сарсонӣ, чӣ қадар мардум талаф шуданд, бехонаву дар шуданд. Як бадбахтӣ, бадбахтӣ. Аз омадани шумо ин шабҳои дароз мо фақат ин орзуро мо аз падар шунидем, чӣ қадр миннатдор шудем, чӣ қадр хурсанд шудем. Қадами шумо дар хонаи падари мо муборак шавад. Саломат бош, саломат бош. Саҳариё чӣ мехӯред? Саҳар чӣ мехӯрӣ? А, ҷура? Номат чи? Номат чи? Афзалшо? Ҳамин саҳариё чӣ мехӯрӣ? Саҳар хоб хеси чӣ мехӯрӣ? Шир? Бо чӣ? А? Чой, нон? А? Нисфи рӯзӣ чӣ? Тухм дорем? Тухм, тухм. Тухм, а? Тухм мепазанд метиҳанд саҳариё не? Синфи чанд ҳастӣ? А? Ҳафт? Оянда чӣ мешавӣ? Чӣ умед дорӣ? Орзуот чи аст? Табиб мешавӣ? Мисли падарат? Ягон ихтисоси дигарро интихоб кун. А? Иқтисодчӣ шав. Шумо чӣ? А? Номат чист? Ҳумайрон. Синфи чанд мехонӣ? Се? Баҳои чанд қатъӣ? Панҷ? Аҳсан. Оянда чӣ мешавӣ якн? Муаллима. Аҳсан. Аз кадом фан? Кадом фанна нағз мебинӣ? Забони модарӣ, забону адабиёт. Шеър медонӣ? Аз кадом шоир медонӣ? Аз кадом? Ку бихон, як шеър хон ку. Ассалому алайкум, бобоҷони меҳрубон, бобоҷони қаҳрамон, ифтихори тоҷикон. Хуш омадед, бобоҷон, бар ҳисори зарнисор, дар хизмати ватанро оянда ҳастем тайёр. Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Бо ку ягон шеъри дигар чӣ? Кадом шеъре медонӣ? Дар бораи модар. Ку модар ватан. Хоб. Гӯянд варо чун зод модар, пистон ба даҳон гирифта номиқ, шабҳо ба гаҳвораи ман бедор нишасту гуфтан омӯхт. Як ҳарфу ду ҳарф бар забонам, алфоз ниҳоду гуфтан омӯхт. Дастам бигирифт, по ба по бурд, то шеваеро рафтан омӯхт. Пас ҳастии ман зи ҳастии ӯст, то ҳастам ҳаст дорам. Аҳсан, аҳсан бошам. Худо умрта дароз кунад. Назм ҳам мешавад. Ҳатман муаллима мешавӣ. Омӯзгори беҳтарин мешавӣ. Қандта зан. Шинед. Ҷаноби олиам як туҳфаи авлодӣ дорем. Як девони ҷомӣ дорем аз падари падармон мондагия. Соли 1901 китобат шудагия дастнависа. Ҳамин касолату боникард мехоҳем дар шумо туҳфа кунем номи оилаи мо. Раҳмат. Мо музейда мемонем ва мехонем ва мегирем. Раҳмат, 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 раҳмат. Соли чанд гуфтӣ вай кардаги? 101 китобат шудагия. Ҷомӣ. Ширчой нишоиста мегӯянд ҷои шуморо? Накардем? Мо чой нахӯрдем ки мерем дар хонаи чӣ дорӣ? Дегда чия? Умоч? Ку биёр бинем, биёр умочта биёр бинем, ку бардор тавақда. Омоза кудааст. Махсусан одамои сини сол рафтагида бисёр чизи вай. Ҳам бақувват аст, ҳам мулоим аст. Ира равғани вай қатъия мекунанд, зар қатъи. Вақти вай мекунанд. Бо як чизи дига ҳам аст. Ӯ равғантар аст, рубиш. Мекунед рубиша? Вақти маскара пухтанда? Даруни маскада ҷӯшидагида меандозед. Ҳамин хел вай мекунед, баъд ҷӯшида охирон баъд мегиранд наздик. Ҳамон тириши маскара мегиранд, тиришак лекин ӯ хеле бо қувват одам дар кор не хеле. Гито қатъи вай мекунад. Ба қувват одам дар кор. На асосан модарои мо дар фасли тирамоҳ мекарданд. Тирамоҳ камтар салқинӣ да. Тобистонам мекарданд ӯ. Хӯрданаш мушкилтар буд, лекин мехӯрданд. Кор ки мекарданд, деҳқон буданд, мехӯрданд, ҳазм мешуд. Ҳозир мисол вай кунед, ин мардуме ки кори агар ҷисмонӣ надошта бошад, вазмин аст. Вақташда гӯшт кам буд ку. Мардум ҳамин чиҳо қатъӣ мехӯрданд. Кори деҳқонишонро мекарданд, кишту коршонро мекарданд. Ба маза. Нонои чӣ хеле мепазӣ ака келин? Не, не, якмада ноли нон ате. Чанд нон мепазӣ? Намудои нон чанд нон мепазӣ? Кулчаи калон, кулчаи майдахӯр, бо кулчаи чоӣ мегӯям халқи мо. Майдахӯр. Чапоти мегӯям. Чапоти. Фатир. Нони хеле ғафсака мекунед, на? Реза мекунед. Қуртоб мекунед? Аз чӣ мекунед? Қат-қат қатӣ мекунед шумо? Ана мо фатири вай қатӣ мекунем. Қоқакӣ, сангӣ. Не, мо равған намерезем. Мо дар равған намерезам. Шумо камтарак вазминтар аст. Шумо рафтагӣ ҳам хел то водии Рашт, Файзобод ҳамин қат-қат қатӣ мекунед. Худаш равғанӣ, бо болошта равған мерезед. Аммо да баръакс фатири қоқ мекунанд. Ордмол, ормол хеле сангакишам вай намегӯем. Якеро сангакӣ мегӯянд дигар? Курака мегӯянд. Баъд равғана пиёза мемонанд, равғана мерезанд, ам болош кашида мегирад, бисёр балаззат мешавад. Лекин шумо бисёр вай қурутови аст. Таомҳо чӣ пухта метавонӣ? Бо чӣ вай дорӣ? Таомҳои миллии мо бо чӣ карда метавонӣ? Оши палов, хоб, хом шӯрбо, фатир маска, раҳмат, говдорӣ мекунем. Аз таомҳо шир биринҷ, ширбат, ин чӣ қатӣ мекунем? Иам ҳамон ширбат тунуктар. Равғанда камтар гарда сурх мекунем, баъд шир шир мерезем, болошда равғани маска. Отала мешавад. Нишоиста ҳам мекунед? Нишоиста мекунед. Биринҷова, ҷаворӣ мекунед, а? Шакароб аз чӣ мекунед? Шакароб, не, ман дар назар дорам, ина аз помидор мекунед, чака мекунед. Оби ҳам мекунем. Оби шакароб? Чӣ хел мекунем мо обиша? Пиёзу гашничам. Обу фатира меғалчем, гашничи пиёза. Мекардан, модарои мо мекардан, ҳичи неёфта кӯдакҳоро сер мекардан. Фатир мекардан, баъд камтар оби ширгарда, пиёзу ами гашничи ин чизҳоро реза карда вай мекардан. Агар мешид хонада одаме ки дошт, камтар ҳамин равғани гӯсфанда дарони ҳамун чида мерехтанду фатира реза карда вай мекардан, бисёр бомазза мешуд. Шиками кӯдакҳо сер мекарданд. Аз олича шакароб кардаи? Оши бурида, оши тӯпа метавонӣ карда? Бисёр таомҳо. Биринҷова, бале, тезова. Тезова мекунед? Чӣ хеле мекунӣ? Гирдача мекунем. Дар тавақ пиёз реза кардага ба вай карда мекунем. Оби сӯзон мерезему ҳамун гирдачаро дар об мекунем. Қариб, қариб. Туғри ҳамин нонои якта дута нони охирона мемонад, кайбонҳое ки вай ҳастад дар сари ҳам дегдон мекунанд. Лаззаташ ҳамунҷо аст. Ана гаштиничи хонагира сахт мекутанд. Мекутанд намаки похсагӣ қатӣ. Мекутанд. Бисёр вай мешавад. Об мешавад, хеле вай мешавад. Баъди он камтар пиёзи бехирам мекутанд. Аз ҳама нағзиш ҳамин ки қаламфури тар карда қоқ бошад тар мекунанд як шаб рӯз пештар. Ваям мекутанд, тезова мешаванд. Баъд оби ширгарм мерезанд. Ҳамин нона се булак ё чор булак вай мекунанд, ҳамхел табақда лави табақда мемонад, ё болои рафидада мемонад. Хай шакароб чака қатӣ мекунанд, помидор қатӣ алоҳида мекунанд, шакароб манаи фатир қатиам мекунанд. Модари мо олича қатӣ мекарданд. Оличаи кӯҳӣ аст ку? Оличаи кӯҳира хуш мекарданд ё ки меҷӯшонданд, кулча мекарданд, мисли дулона. Мекардем шумо дулона надорена кама. Дулонарам меҷӯшонданд, кулча мекунанд. Баъд байниша шикоф мекунанд, хуш мекунанд, бандо қати кашол мекунанд. Ҳамира зимистонда тар мекунанд, як сутка мешавад оби ширгарда, мулоим мешавад. Баъд амро оҳиста як чизи тозада меҷафанд ва ёша мегиранд, донаву дигараша ва як дока қати меполанд. Ранги чӣ гум? Ман ҳамин чака баринам хеле хеле мешавад. Тезӣ мекунанд, тезӣ. Ҳамина. Камтар об мерезад, тунуктар мешавад, тезӣ мепартиянд. Ана гаштинича ягон қаламфуру дигар ривай мекунанд, ки камтар тезтар мекунанд. Бисёр бамазза мешавад. Нони гарм қати шакарои бамазза мешавад. Суманак мекунем? Суманак аз дегда меҷӯшонед ё кулча мекунед? Кулча мекунед, а? Суманак суманака модари мо вай намекард, кулча мекарданд. Баъд вай монда ранги фатири маска воре, маскара монда вай мекарданд. Бениҳоят бомазза мешавад. Маска қатӣ. Не, суманак кулча мекунанд, дегдонда мекунанд, товада мекунанд. Баъд ҳамун гармогарм мегиранд, сеташа поёнда мемонанд тавақдаю, маскаи тара мемонанд байда, бо сетаи дигаи боло мемонанд, вай мекунанд, на. Вай мекунанд, камтарак мешаванд. Не ки хӯрданаш бисёр бамазза аст, уна ҳар кас вай карда наметавонад. Як вай бошад 10-12 каса мерасад. Ничи вай мекарданд, таомҳои хуб буданд, таомҳои миллӣ. Номат чи аст? Муборакшо, номи бисёр хуб. Курси чорум ҳастӣ? Се гузаштӣ? Ихтисосат чи? Фаъолияти бонкӣ. Фаъолияти бонкӣ? На. Кай зан мегирӣ акун? Чанда рафтӣ? 20. 20? Як 4 соли дигар вай кун. Диплома гир, як ҷо кор биёв. Хоб, баъд бигир, саросима нашав. Баъд келина як 5-6 сол аз суда ҷавонтар. Баъд мешавад зиндагӣ бо баракат. Ба қадри зан расанд, оиладорӣ расанд, фаҳманд зиндагӣ чи аст, Рӯзгордорӣ чи аст, оиладорӣ чи аст, фаҳманд, ақлшон расад. Ман да ягон хизмат надорен? Доимо дар ҳамин хонадон тӯю тамошо бошад, хурсандӣ бошад.